ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам. Ман ба шумо нигоҳ накарда суҳбат кардан мегирам. Шумо гӯш кунед, ман роҳро идома медиҳам. Худоро шукр, бисёр мардуми ҳамин деҳаҳои гирду атроф бовар мекунанд ва таклиф мекунанд дар тӯйҳои худ рафта хизмат мекунем. Аз як тӯй омада истодаам, соат аллакай тӯй не аз тӯйхона, мақсад ҳоло корпагоҳ сар мешавад. умуман мехоҳам ки камакак ҳамин соҳаи мо наворбардорӣ ки ҳаст, дар ҳамин равияи соҳаи худамон камакак суҳбат карда гузарам. он чизе ки каму беш рӯбарӯи мо мезанад ва як чизро мехоҳам хотиррасон кунам ки ман имрӯз дар як мавзӯе суҳбат мехоҳам кунам ки аслан ин мавзӯъ барои ман умуман рабт надорад. шумо ҳақ доред ки дар зери комментария нависед ки ту рав кори худата кун, дар ин масъалаҳо ту чӣ кор дорӣ. ман қабул дорам, аммо як маротиба ҳамчун як вазифаи шаҳрвандии худам ва вазифаи бародарии худам ки дар дӯш дорам, як маротиба гуфта мегузарам. ман аслан муроҷиат мекардам ба ҳамон гуларӯзҳо, хоҳарои гиромиқадр ва ана ҳамон шаҳбачаҳои азиз ки бисёри одам дар вақте ки тӯй мешавад, вақте ки хонадор мешавад, баъзан ба ҳиссиёт дода мешавад. шояд ки ҳамон камбудиҳоро як вақтҳо мо ҳам кардем. ҳамин гапзанҳои имрӯзае ки шуморо имрӯз гап зада истодаем, шояд ки баъзеша мо ҳам кардем, шояд ки ягон камбудия карда гузаштем, шояд аз нодонӣ буд. ба ҳамин хотир ман намехоҳам ки ба ҳамон риштаҳое ки мо пешпо хӯрдем ё ба ҳамон чоҳҳое ки мо қадамомо дури ҳамон чоҳҳо афтодамон, шумо ҳам наафтед. ва имрӯз замони технология, интернет, тамоми ҳамин шабакаҳои иҷтимоӣ ки ҳаст, ҳар як кору ҳар як амалу ҳар як рафтор бениҳоят нозук аст. ки шумо ябор тасаввур кунед ки дар тамоми тӯй дар зери мадди назари наворгирандаҳои телефонбадаст ҳастед. ва чиро гуфтан мехоҳам, бисёри мавридҳо аз ҳисобе ки ба ҳаяҷон дода мешавед ё ин ки аз хурсандиятон камакак аз чорчӯбаи худатон гӯё контрол кардан наметавонед ки берун мебароед, дар асос дар анамун вақти торт хӯронданҳо, ширинӣ мехӯронанд ку ширинӣ хӯрониданҳо, дар вақти рақсҳои сафед ба эҳсосот дода шудаву арӯсҳо ба домод ё домод ба арӯсҳо ҳар гуна шӯхиву бозӣ ё нағмаҳои иловагие мекунанд ки дар сарашон намезанад ки бисёр ҳамун телефонбадастҳое ки дар даст телефон дорану навор мегиранд, метавонанд ки онҳо ҳар лаҳза он наворҳоро дар сомонаҳои интернетӣ гузоранд ва ана ҳамун арӯсу домод боиси масхараи омма гардад. ба ҳамин хотир гуфтам ку шумо аз дилу нияти нопок намекунед, албатта ба якдигар ҳазм мекунед, шӯхӣ мекунед, як ҳамун тӯй нағз гузарад, як кадри хуб шавад, гуфта ҳамун корро мекунед. ман ин чизро дарк мекунам, аммо сомонаи интернетӣ ин гуна баҳо ки наметиҳад, шумо боиси мазаммату маломату масхараи бисёре аз тамошобинони сомонаҳои иҷтимоӣ мегардед, шабакаҳои иҷтимоӣ мегардед. ба ҳамин хотир бисёр арӯсҳо ҳамон вақте ки торта метиҳанд нағма мекунанд тарафи домод. баъд бисёр домодҳо ҳамин интернет агар по истода бинед, бисёр худатон во мехӯред, бисёр домодҳо ҳамин чиза асабашон намебардорад, бисёр арӯсҳоро бо шаттаву бо лағату бо ҳар гуна қувваҳои дастиву поӣ гӯё ки азияту озор метиҳанд, ки боиси просмотрҳои зиёди одамҳои ҳамин тамошобин коб баҳона мешавад. мақсади гап ҳамин аст ки худатона дар зери як доираи мазоқу мазамати мардум нагузоред, гуфтани астаму халос. ё баъзан ҳолатҳое мешавад ки арӯсро ёд медиҳанд дар зери чодар ё чимилиқ мегӯянд дар мо, нағма кардаву пои домода зер кардан мехоҳад ё мехоҳад не зер мекунад аллакай ё зер мекунад аллакай. бовар кунед ҳамин гуна наворое мебинам, баъзан миллионҳо просмотр дорад. ин гуна кадрҳову ин гуна наворҳо дар дасти мо ҳам ҳаст, аммо мо намехоҳем ки вай чизҳоро дар сомонаҳои интернетӣ гузорем. аммо худи шумо сабабгор мегардед ки боиси мазоқу масхараи мардум қарор гиред. ба ҳамин хотир як маротибаи дигар такрорам шавад мегӯям ки
аслан ман дар ин масъала кор надорам. танҳо хотиррасон кардани ҳастам ки ба эҳсосот дода шудаву аз оқибати амали мекардаатон бехабар намонед. вақто ки як амала кардед ҳатман баъд анаму заҳрашам чашидана тайёреша бинед. худо нигаҳбонатон. мо худо мегӯем ки дар хонадони кулли мардуми тоҷик тӯй шавад, тӯйхона шавад, хурсандӣ шавад, мо биёем хизмат кунем, бо сари баланд баргардем. аммо ана ҳамин гуна кадрҳое ки пешорӯи мо мезанад, моро баъзан ошуфтахотир мегардонад. зиндаву саломат бошед. ба он шаҳбачаҳову гуларӯзҳое ки ба ҳамдигар мерасанд, мехоҳем ки хонадонашон обод бошаду хушбахту хурсанду хушҳол бошанд ва соҳиби фарзандони зиёде гардонаду лаззати хушбахтӣ чашанд ва анамун фарзандҳо худо расонад ки кадрҳои масхараомези падару модари худашонро дар интернетҳо набинанд. зиндаву саломат бошед. тоҷикистон ба пеш.